дуруд ба бинандагони арҷманди телевизиони Душанбе. имрӯз мо суҳбате дорем оид ба яке аз масъалаҳои хеле ҷолибе ки дар суратҷаласии Дилхоҳ давлат ба сифати яке аз масъалаҳои рӯзмарра баромад мекунад. ин ҳам бошад нерӯи нарм, истифодабарии нерӯи нарм барои як давлате ки мехоҳад ки дар берун аз марзи худ як муаррифии мусбит дошта бошад. оид ба равшанӣ андохтан ба паҳлӯҳои мухталифи ин мавзӯъ суҳбате хоҳем дошт бо коршиноси масоили сиёсӣ Шералӣ Ризоиён. мехостам оид ба ҳамин моҳияти нерӯи нарм ки имрӯз ба сифати яке аз масъалаҳои хеле серистифода баромад мекунад, яъне ки дар бораи он зиёдтар суҳбат мекунанд ва хоҳу нохоҳ контурҳо ё ин ки консепсияҳои гуногун оид ба нерӯи нарм ҳаст. ва албатта вақте ки нерӯи нарм гуфта мешавад, ҳамин низ дар назар аст ки нерӯи ғайри нарм низ дар сиёсати имрӯзии байни давлатҳо ва дар геополитикаи имрӯзии дунё истифода мешавад. аммо ба гуфта ё ин ки ба ҳадси коршиносони ҳамин соҳа, нерӯи нарм ба сифати як нерӯи оне ки дурнамо дорад, яъне ки як перспектива дорад ва метавонад ки барои муносибатҳои байни давлатҳо як нав гармония ё ин ки мавзуният эҷод кунад, барои хуб шудани муносибатҳо хидмат кунад, чунки дар ҳамон матни худ ҷиҳати муаррифии мусбии пеш аз ҳама як давлат рисолаташ ин аст ки як давлата дар берун ё ки дар дохили ҳамон давлат як муаррифии мусбит дошта бошад. аз дидгоҳи шумо моҳияти нерӯи нарм дар сиёсати имрӯзаро чӣ гуна метавон арзёбӣ намуд? бояд гуфт ки тамоили имрӯзие ки дар сиёсати байналмилалӣ ҷараён дорад, он пеш аз ҳама бо баланд шудани сатҳи информатизатсия ва зиёд шудани унсури зеҳнӣ дар сиёсат ба таври барҷаста дида мешавад. бинобар ҳамин имрӯз бо фарогир шудани ҷомеаи иттилоотӣ, зиёд шудани абзорҳои гуногуни шаклдиҳандаи афкор ва ҳамзамон абзорҳое ки метавонанд барои татбиқ ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ дар сиёсати байналмилалӣ мусоидат кунанд, яке аз унсурҳои навтарин амин истифодаи нерӯи нарм аст. аз таърих маълум аст ки ҳамаи давлатҳо чӣ дар замони дунёи қадим, дар асрҳои миёна ва замони нав ва замони муосир аз унсурҳои ба истилоҳ инсонӣ ё гуманитарӣ барои пешбурди сиёсати худ истифода мекарданд. лекин консептуализатсияи масъалаи нерӯи нарм боис шуд ки ба ин мавзӯъ ва ба ин сиёсат ба таври амиқ аз нигоҳи як стратегияи пешбурди амалкардҳои давлатӣ нигариста шавад. худи назарияи нерӯи нарм назарияи нисбатан ҷавон аст, чун охири солҳои 80 аз ҷониби ходими давлатӣ ва назариячии машҳури амрикоӣ Ҷозеф Най пешниҳод шудааст. ва дуруст ҳам қайд кардед ки дар баробари нерӯи нарм боз дигар нерӯҳо ҳастанд ва худи ном гирифтани амин худи мафҳум пеш аз ҳама аз ин аст ки аз рӯи консепсияи Ҷозеф Най истифода намудани абзорҳои вазнин ё аз абзорҳои сахт, яъне қувваи ҳарбӣ, гузарондани амалиётҳои ҳарбӣ барои ба даст овардани ҳадафҳои муайяни геополитикӣ ба роҳ монда мешавад. лекин Ҷозеф Най пешниҳод мекунад ки бояд бо бунёд намудани идеал, бо эътироф шудани машрӯъияти сиёсати давлат, идеалҳои сиёсии давлат, тарзи зиндагӣ, тарзи муносибатҳои сиёсию ҷамъиятӣ, давлат метавонад он чизеро ба даст орад ки бо қувваи масалан сахт ё дурушт ба даст овардан мушкил аст. масалан ҳамун дар китоби Дастурулмулуки Самандари Тирмизӣ омадааст ки мулкро метавон бо зӯри аспу қамчин гирифт, лекин мулкро намешавад бо аспу қамчин идора намуд. яъне ҳамун идора нашудани давлат бо аспу қамчин дар шароити имрӯза маҳз ҳамин нерӯи нарм мебошад. зери мафҳуми нерӯи нарм пеш аз ҳама чиро мефаҳманд? ин маҷмӯи иқдомҳое ки дар соҳаи маориф, дар соҳаи фарҳанг, дар истифодаи воситаҳои ахбори омма ва аз ҷумла баъзе амалиётҳои гуманитарию ба истилоҳ интервенсияҳое ки пеш аз ҳама хусусиятҳои инсонӣ доранд ва бе истифодаи нерӯи масалан бо истифодаи васеъи нерӯи ҷисмӣ ё ҳарбӣ истифода мешавад. ва маъмултарин унсури он ин таъсири иқтисодӣ мебошад ки
имрӯз тавре мо мушоҳида мекунем дар сиёсати байналмилалӣ худи омили иқтисод ва санксияҳои иқтисодие ки аз ҷониби давлатҳо ба давлатҳои дигар чӣ мешавад, он аз дохил давлатҳоро заиф мегардонад. Ва дар умум агар гирем ҳамин нерӯи нарм тамоми чизеро дар бар мегирад ба ҷуз аз нерӯи сахт. яъне истифодаи амалии қувваи ҳарбӣ ва гузарондани амалиётҳои ҳарбӣ. мутаносибан дар афкори форсу тоҷик низ дар бораи нерӯи нарм низ суҳбатҳо шудааст, ё ин ки албатта на дар он шакле ки ба ҳамин гунае ки онҳо ҳамчун нерӯи нарм истифода карданд, аммо як нерӯе ки алтернативаи ҷанг аст, як нерӯе ки алтернативаи низоъ аст, як нерӯе ки алтернативаи хушунати байни давлатҳо аст, хушунати минтақа аст. ва он олими амрикоӣ шояд ки ҳамун як актуализатсия кард, шояд як ҳамун чиза гирифта ба тариқи консепсияи мушаххас пешниҳоди ома кард ва дар асоси илман асоснок кардан. ҳамин алтернативаҳое ки барои нерӯи сахт ҳастанд, ҳамин онҳо нерӯи нарм аст гуфтан мумкин дар умум. аммо дар бораи масалан ҳамун ҷанбаҳои иқтисодӣ ва фарҳангӣ гуманитарӣ вақте ки ишора мешавад ва ҳамун санксияҳо гуфтан мумкин аст ки онҳо низ имрӯз ба сифати як нав давоми ҷанг нист, ё ин ки саршавии ҷанг, ё ин ки як бо лаҳни тунде ки ҳамун санксияҳое ки дар ҷаҳон имрӯз рафта истодааст, то кадом андоза онҳоро мешавад ба сифати нерӯи нарм муаррифӣ кардан. Чунки дар баъзе маврид шоистаи тазаккур аст ки масалан ҳамун як санксияи иқтисодӣ нисбати як давлат метавонад ки аз як ҷанг зиёдтар хатарзо бошаду зарараш аз як ҷанг зиёдтар бошад. ва то кадом андоза масалан ҳамун санксияҳои феълие ки аз ҷониби баъзе давлатҳо нисбати баъзе давлатҳои рӯ ба камолот масалан пешбинӣ мегарданд, онҳоро ба сифати фақат ҳамин санксияҳои имрӯза ба сифати нерӯи нарм муаррифӣ кард. аслан нигоҳ кунед ки амин дар солҳои 2000 худи Ҷозеф Най дар бораи ташаккул ёфтани нерӯи ба истилоҳ ҳушманд, яъне smart power суҳбат мекунад ки ин истифодаи якҷояи нерӯи нарм ва нерӯи дурушт аст. Яъне ин гуногун ҷабҳа намудани амалиёти давлатӣ барои расидан ба ҳадафҳои олӣ, ба манфиатҳои масалан ҳаётан муҳим, ҳам бо истифодаи нерӯи дурушт ва ҳам бо истифодаи нерӯи нарм ва ҷудо намудани он ки таъсири кадоме аз онҳо барои расидан ба ҳадаф таъсири амиқ расонӣ албатта мушкил мебошад. Лекин масъала сари чи аст? Масъала сари он аст ки тамоми намуди он иқдомҳо ва гуфтушуниде ки дар дипломатия ҳаст, ман фикр мекунам ки ин беҳтар аз ҷанг аст. Чунки дар ҷанг хисороти инсонию молию умуман равонӣ ба шаҳрвандон мерасад. Ягон санксияе ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ё гурӯҳи давлатҳо нисбат ба ягон давлат масалан эълон карда мешавад, вай бесабаб нест. Ва тамоми он давлатҳое ки ҳуқуқи байналмилалиро нақс мекунанд, албатта ман ба ҳамин ҳуқуқи байналмилалӣ дар шароити имрӯза бо назардошти парадигмаи неореализму худи неореализму дигар назарияҳо эътимод надорам, чунки он ба таври бисёр интихобӣ риоя мешавад. Ва таври ҳамин пешвои миллат дар конференсияи охирине ки бар зидди терроризм дар душанбе дар нимаи дуюми моҳи май буд, хусусан дар ҳамин масъалаи терроризм ҳам стандартҳои дугона ба таври васеъ истифода мешаванд ки ин чиз албатта бинобар сабабу омилҳои хос аст, яъне давлатҳои муайян аз ин чиз манфиат доранд. Нуктаи бисёр муҳиме ки инҷа шумо зикр кардед дар он аст ки ҳамин аслан адабиёти мо афкори сиёсию иҷтимоии мутафаккирои мо пур аз нерӯи нарм аст ва дар он бисёр чизҳои зиёд дар бораи нерӯи нарм дида мешавад ва ҳатто дар тӯли зиёда аз 1000 сол баъди пошидани давлатдории Сомониён дар Осиёи Марказӣ, дар Мовароъу Наҳру Хӯросон, забони тоҷикӣ, фарҳанги тоҷикӣ ва он суннату арзишҳое ки мо доштем то паҳнои Ҳинд ба ҳайси як нерӯи бисёр қавии нарм истифода мешуд ва дар шакл гирифтани фарҳангу умуман ҳамин пластҳои ҳувиятии миллатҳои гуногуни ҳамсояи туркнажоди мо ин таъсири амиқ расонидааст. Вале имрӯз масъала дар дигар чиз аст, чун дар сиёсати имрӯза нерӯи нарм бо назардошти ҳадафҳои бисёр мушаххас ва муайян истифода мешавад. Ва гапи шумо бисёр дуруст ҳам аст ки таъсири ба истилоҳ манфии нерӯи нарм зиёдтар аз
таъсири манфии амин ҷангу дигар амалиёти ҳарбӣ аст. Чунки бо истифода аз абзорҳое ки дар нерӯи нарм ба назар мерасад, имкон ҳаст ки тафаккури як насл, тафаккури як миллат, арзишҳои як миллат ва умуман ҷаҳонбинии як миллат ё самти рушди як миллат комилан тағйир дода шавад. Ва ҳамун гузаштаи таърихӣ, фарҳангу тамаддуну дигар унсурҳои бисёр муҳими ҳувиятие ки ҳастанд, он бисёр осебпазир мешавад. биёед дар бораи ҳамин нерӯи нарм дар мисоли 3-4 давлати мушаххасе ки як давлат фалон нерӯи нарм зиёдтар истифода мебарад, дигар давлат дигар ҷанбаҳоша, дар бораи он суҳбат кунем. Чунки мо дар бораи албатта ишора шуд ки мана як намуна ё ки як эпизодшо номбар кардед ки як ҷанбаи фарҳангӣ ё ки як ҷанбаи гуманитарӣ барои як давлат метавонад ки барои муаррифӣ ва амалӣ шудани то як андоза сиёсати фарҳангии гуманитари як давлат дар дигар ҷо хидмат кунад. Мушаххас ки кадом давлат кадом нерӯи нарм зиёдтар истифода мебарад, дар бораи он суҳбат кунем, то ин ки мавзӯъ аз оне ки ҳаст бозам равшантар шавад. нерӯи нарм ду чизро ба назар мегирад. Ин якум эътирофи машрӯияти сиёсати хориҷии давлати соҳиби нерӯи нарм дар кишвари мавриди назар ва ташаккули имиҷи мусбати давлат дар арсаи байналмилалӣ. Аз ин дидгоҳ агар мо гирем, давлатҳои гуногуни имрӯзаи абарқудрат аз нерӯи нарм истифода мекунанд. Масалан, шумо нигоҳ кунед ки масалан ҷумҳурии мардумии Чин дар аввали солҳои 2000 маркази Конфутсиро, яъне институти Конфутсиро ба ҳайси як абзори нерӯи нарми худаш шакл дод. Ва имрӯз дар саросари дунё чунин марказҳо фаъолият мекунанд ки пеш аз ҳама ҳадафи он густаришу паҳн намудани забони чинӣ, фарҳанги чинӣ ва имкон додан ба хонандаҳою ба ҳавасмандо таҳсили ройгон дар Чин. Зеро Чин ба ин назар аст ки тариқи паҳн намудани забони чинӣ, фарҳанги чинӣ ва ҷалби ҷавонон ба таҳсил ба Чин имкони ниҳоят зиёди шакл додани назари мусбат, мавқеъ дидгоҳи мусбат нисбат ба Чин дида мешавад. Классикаи татбиқи ба истилоҳ ҳамин моддари татбиқи нерӯи нарм Амрико аст, ки тариқи институтҳои гуногуни ҳам давлатӣ ва ҳам ғайридавлатӣ ва ҳам наздик ба давлатӣ унсурҳои масалан нерӯи нарми ин давлат дар тамоми соҳаҳо татбиқ мешаванд. Баргирифта аз ин ки дар асарҳои сиёсие ки дар минтақаи ба истилоҳ мо минтақаи пасошӯравӣ нависта мешаванд, дар он ҷо ҳатто идеяи ҷомеаи шаҳрвандӣ ва институтҳои ҷомеаи шаҳрвандиро ба ҳайси абзори нерӯи нарми Амрико баҳогузорӣ мекунанд, ки шумо нигоҳ кунед ки дар аксарияти давлатҳои дунё маҳз бо маблағгузории ниҳодҳои марбут ба Амрико ё наздик ба ҳукумати Амрико ҷомеаи шаҳрвандӣ шакл дода мешуданд. Ин масалан USAID-у дигару дигар ё департаменти давлатию дигарҳо. Амрико ҳам дар соҳаи маориф барномаҳои бисёр мушаххаси байналмилалӣ дорад, ки дар саросари дунё масалан татбиқ мешавад. Ин ҳамон Фулбрайту бо дигару дигарҳое ки ҳастанд. Дар соҳаи фарҳангам, фарҳанги амрикоӣ, тариқи Голливуд ва дигар чизо ба таври густурда чӣ мешавад, яъне зеҳнияти амрикоӣ, либоспӯшии амрикоӣ, тафаккури амрикоӣ ва хосатан ҳамун идеяи ё орзуи амрикоӣ, ки тамоми давлатҳо мехоҳанд бо шакл додани идеяи миллии худ як чизе наздик ба орзуи амрикоӣ созанд. Албатта Русия ҳам ин гуна нерӯро дар амал татбиқ мекунад ва хусусан дар 10 соли охир мо таҳаввулоти амиқро дар ҳамин чиз дар сиёсати Русия ба назар мерасем. Албатта боз ҳамин кишварҳои аврупоӣ, Британия, Фаронса, Олмон, аз давлатҳои шарқӣ, Ҷопон ва Корея, ҷумҳурии Корея, яъне Кореяи ҷанубӣ низ аз ин чиз истифода мекунанд. Ҳиндустон тариқи барномаи айтек аз солҳои 60 ҳамин иқдомҳоро амалӣ мекунад. Яъне ин чиз ба таври ҳар як давлат вобаста ба потенсиали худ, потенсиали пеш аз ҳама иқтисодию зеҳнии худ нерӯи нармро татбиқ мекунад. Чун барои ташаккул, таҳаввул ва татбиқи нерӯи нарм ду чиз бисёр унсури муҳим аст. Якум омили маблағ, яъне давлат то кадом андоза метавонад барои имиҷсозии худаш дар хориҷи кишвар маблағгузорӣ кунад ва дуввум чизе ки ҳаст, то кадом андоза ин давлат аз истеъмолкунандаи афкор ё аз истеъмолкунандаи фикр ба тавлидкунанда
масалан чи аст. Чунки дар замони имрӯза дар баробари дигар унсурҳо худи идеяе ки дар марказҳои фикриву донишгоҳии давлатҳои дунё масалан омӯзонда мешавад, мардумро ба ҳамун чиз равона месозад ки маҳз онҳо мехоҳанд дар он ҷо масалан таълим гиранд, номзадию кори мисло PhD дигар чизҳоро ҳимоя кунанд. Чунки мактаби илмии олмон аз амрикоӣ аз фаронса аз бритониёӣ, яъне ва дигарҳо аз мактаби русия масалан фарқ мекунад ки ин албатта нозукиҳои худаш аст. беҳтарин ин намунаҳое ки ишора кардед воқеан намунаҳои возеҳе ҳастанд ки аз ҷониби давлатҳое ки ҳақиқатан як калибри мушаххаси иқтисодӣ доранд истифода мешавад ва ҳатто он давлатҳое ки аз ҳамин гуна калибри иқтисодӣ маҳрум ҳастанд, новобаста аз ин низ метавонанд ки истифода кунанд давлатҳое ки ҳамсон ба тоҷикистон ва таносибан худи тоҷикистон чӣ гуна метавонад ки нерӯи нармро амалӣ созад ва аз кадом зарфият як кишвари мо бархурдор аст ва ба тариқи потенсиалӣ ё ин ки ба тариқи гипотезӣ ҳамин тоҷикистон чӣ гуна нерӯи нармро метавонад истифода барад ва он сохторангирӣ аз чӣ шакл бояд гираду ва сохторашро чӣ бояд ташкил диҳад аз нуқтаи назари шумо? биёед саволро камтар дигар мекунем. Масалан шумо нигоҳ кунед ки дар аз 10 солаи сеюм то 10 солаи панҷуми истиқлолияти давлатӣ мо ба таври ногузир ба ребрендинги Тоҷикистон эҳтиёҷи зиёд пайдо мекунем. Чунки бо эълон шудани ҳадафҳои стратегӣ, бо татбиқ шудани ҳадафҳои стратегӣ зарфияти иқтисодии Тоҷикистон дигар мешавад. Бо татбиқ шудани зарфиятҳои энергетикии кишвар, транзитии кишвар ва ҳам рушди саноати кунонии давлати мо ба таври ногузир ба ребрендинги Тоҷикистон зарурат пайдо мекунем. Ва имрӯз шумо нигоҳ кунед ки кадом идеяҳо метавонанд барои ҳамчун ребрендинги Тоҷикистон истифода шаванд. Мо барои чӣ ман суҳбатро аз нерӯи нарм ба ребрендинг гузарондам? Чунки барои давлатҳои барқудрат нерӯи нарм ба ҳайси як абзори таҳмилкунандаи фикру амалкарду фарҳангу ба истилоҳ ҷаҳонбинӣ, як ҷаҳонбинии муайян масалан истифода мешавад. Барои давлатҳои мисли Тоҷикистон истифодаи нерӯи нарм албатта танҳо бо ташаккул додани афкори ниҳоят мусбат нисбат ба худи давлат ва миллат бо ҳамин ҷанбаст мешавад. Чунки давлатҳое ки рӯ ба рӯш ҳастанд, онҳо эҳтимолияти таъсир расондан дар сиёсати байналмилалӣ бо эҷоди як идеяю унсури фарҳангӣ ё фарҳангию зеҳнӣ қавӣ нестанд ки ба ҷомеаҳои гуногун таъсир. Яъне мо инро бояд эътироф кунем. Барои ҳамин барои Тоҷикистон ин чиз пеш аз ҳама ташаккули имиҷи мусбат аст ва қадами аввал барои ташаккули имиҷи мусбат ин ребрендинги Тоҷикистон мебошад. Дар Озарбойҷон имрӯзҳо процесси ребрендинг масалан идома дорад ва Озарбойҷон худро ҳамчун давлати оташ масалан муаррифӣ мекунад. Дар Тоҷикистон ин чиз метавонад ё бо об ё бо кӯҳ масалан чӣ шавад ки мо аз ҳар ду ҳамин элемент дар дунё бо назардошти баъзе унсурҳо пешсаф ҳастем. Яъне Тоҷикистон ба панҷгонаи кишварҳое ки захираҳои зиёди обӣ доранд дохил мешавад ва ҳамзамон яке аз қуллаҳои баландтарине ки дар дунё ҳаст. Баъд аз Эверест қуллаи масалан Исмоили Сомонӣ ки 7495 метр мебошад дар Тоҷикистон ҷойгир шудааст. Ва ҳамзамон табиати навтакрори мо ба ин чиз метавонад чӣ кунад, сабаб шавад ки тариқи туризм шакл додани самтҳои гуногуни туризм. Ва ман фикр мекунам ки зарфияти мо зиёдам ҳаст, вале барои чӣ барои Тоҷикистон нерӯи нарм зарур аст. Аввалин чизе ки гуфтем ин ташаккули имиҷи мусбати давлат мебошад. Дуввум ин рақобатпазир намудани он унсурҳои фарҳангиву соҳаи маорифе ки мо дорем дар сатҳи ақаллан минтақаи Осиёи марказӣ. Масалан имрӯз аллакай дар Тоҷикистон теъдоди муайяни донишҷӯёни кишварҳои хориҷӣ таҳсил мекунанд. Теъдоди аҳама зиёд аз Туркманистон аст. Ӯзбекистон ҳам чизҳои худашро дорад, аз Ҳиндустон чизҳои худашро дорад. Ман инҷо фақат як чиро гуфтанӣ ҳастам ки ҷумҳурии ҳамсояи мо
қирғизистон барои истифода намудани соҳаи маорифи худаш ҳамчун як соҳаи ба сармоягузорӣ масалан истифода мешавад. Амин иқдоми ҷалби донишҷӯён аз Ҳиндустон ва Ҳиндустону Покистонро дар солҳои баъди соли 95 шурӯъ намудааст ва имрӯз мутобиқи худи таҳлилу таҳқиқи коршиносони қирғизистон ҳудуди $50 миллион маблағи шартномаро донишҷӯёни аз кишвари Ҳинду Покистон дар 3 донишгоҳи тиббии қирғизистон таҳсил мекунанд, пардохт мекунанд. ҳамин маблағ аз рӯи теъдоди донишҷӯёни хориҷӣ ки дар донишгоҳи тиббии мо ҳаст ва мо мутаассифона ҳатто дар замони шӯравӣ таҷрибаи бисёр хуби ҷалби донишҷӯёнро аз Ҳиндустон доштем, имрӯз мумкин як 10-15 маротиба кам бошад. шумо нигоҳ кунед ки агар 100 ё 1000 студенти хориҷӣ биёяд, аз ин чиз ҳам соҳибкоре ки ошхона дорад, ҳам нафаре ки масалан хонаро иҷора медиҳад ё ҳам нақлиёт, яъне маҷмӯи унсурҳои зиёд масалан кор мекунад ва ин чиз албатта барои эҷод шудани ҷойи корӣ низ сабаб мешавад. Ман фикр мекунам ки мо бояд як андозае дидгоҳҳои худро нисбат ба фарҳанг ва нисбат ба маориф бояд дигар кунем. Барои ҳамин систематизатсияи усулии сиёсати фарҳангӣ, сиёсати гуманитарӣ ва сиёсат дар соҳаҳои гуногуни гуманитарӣ дар сиёсати хориҷӣ ва умуман густариш додани робитаи берунии иқтисодӣ бисёр муҳим аст, зеро ҳар кадоми он барои ташаккул додани афкори мусбат нисбат ба Тоҷикистон дар ҷойи худаш дар сатҳи муайян хизмат мекунад ва маҳз идораи марбут ба сиёсати хориҷӣ масъули татбиқи нерӯи нарм аст. шакл гирифтани афкори мусбат барои Тоҷикистон дар ҳамин марҳилаи рушди кунунӣ хеле муҳим аст. Аммо вақте ки мо дар бораи ҳамун имиҷ ё ки ребрендинг ё ки шакл гирифтани як афкори мусбӣ берун аз Тоҷикистон оид ба Тоҷикистон суҳбат мекунем, бояд ба ҳамун дидгоҳи маҷмӯӣ аст, албатта як нав дидгоҳи комплекси аст. аммо сохторон агар гирегар он аз дидгоҳи дохилӣ ва берунӣ иборат аст. Яъне ки вақте ки як сайёҳ ба Тоҷикистон ворид мешавад, он аз фурудгоҳ шурӯъ мекунад, яъне ки шакл додани афкори худа, бархурд бо ӯ чӣ гуна аст, бархурди мақомот бо ӯ чӣ гуна аст, бархурди мардум бо ӯ чӣ гуна аст ва масалан инфрасохторе ки дар инҷа созмон дода шудааст он чӣ гуна аст, яъне ки ба ҳамун тақозоҳои ӯ посухгӯ аст ё ин ки не. Баъд дигар он ки дуруст қайд кардед ки ҳамун мақомоти ваколатдори сиёсати хориҷӣ барои амалӣ намудани нерӯи нарм ё ки дар ҳамун ребрендинг ки чӣ гуна ишора кардед як вақт саҳим бошад. Аммо ҷиҳати ин бояд ки ҳар як корманди вазорати корҳои хориҷӣ ҷиҳати омӯзиши нерӯи нар фикр мекунам ки як соҳиб тахассусу соҳиб касб низ бошад, ки чунки онҳо дар алоҳидагӣ фарз кардем шаклдиҳанда ё амаликунандаи сиёсати хориҷӣ ки ҳастанд, дар берун бояд ки ҳатман дар сафоратхонаҳои дар намояндагиҳое ки Тоҷикистон дар берун дорад ҳамин чиза ҳатман ба инобат гиранд ва то ҳамун шакл додани ниҳоии ҳамун ребрендингу консепсияи нерӯи нарми марбут ба Тоҷикистон як дидгоҳи мусбии худа ироа кунанд. Дигар масъала он аст ки имрӯз масалан албатта ишораҳо буд, аммо худи Тоҷикистон агар мо хеле мухтасар агар гӯем оне ки об гуфтему, оне ки кӯҳ гуфтем, он чизҳое ҳастанд ки ба тариқи табиӣ вуҷуд доранд, яъне ки онҳо феълан ҳастанд ва онҳо масалан бо истифода кардан ки накардани мо ягон ҷое намераванд, онҳо ҳастанд. Аммо ба тариқи сунъӣ, чунки ҳамин ҷанбаи ребрендинг ва ҳамун ҷанбаи истифодаи нерӯи нарм дар баъзе маврид истифодаи нерӯи сунъӣ нарма низ дар назар дорад. Ба тариқи сунъӣ ба ғайр аз масалан ин омилҳое ки ишора кардем, мо боз аз чӣ гуна масалан як шабака ишора кардед ки ҳамун забони тоҷикӣ ки дар минтақа то ҳозира масалан аз як масалан қурбу манзилати бархурдор аст ва ҳамун дар ҳамун Мовараннахру Хӯросон низ имрӯз берун аз сарҳади Тоҷикистон низ қурбу манзилата дорад. Оё ина мо метавонем ки истифода кунем? Дигар он ки масалан ҳамун фарҳанги таҳаммулпазирие ки дар ин мардум шакл гирифтааст дар собиқа масалан он мо чӣ гуна ба сифати як нав ҳуҷуми фикрӣ метавонем ки истифода кунем?
ва ба ғайр аз ин чизое ки табиие ки ҳастанд дар тоҷикистон потенсиал на ё ки ба тариқи имконпазир чиро мо метавонем ки истифода кунем? аз он дастовардҳое ки имрӯз илму техникаи ҷаҳонӣ дорад, хусусан дар шароити ҷомеаи иттилоотӣ ва ба истилоҳ глобализм мо метавонем ҳама чиро истифода барем. Фақат барои ин чиз ду чиз муҳим аст. Якум маблағгузорӣ дар соҳаи таҳқиқоти воқеӣ, маблағгузорӣ ба ин масъала ҳамчун ба чизе ки нерӯи нарм асту имиҷи мусбати давлатро чӣ мекунад ва дуввумаш ин зарфияти зеҳнию зарфияти илмӣ, умуман боло бурдани зарфияти илмии кадрҳои илмӣ аст. Мутаассифона имрӯзҳо сатҳи баъзе аз нафароне ки дар соҳаи илм кор мекунанд, онҳо ба ҳамун талаботе ки барои имиҷсозию ребрендингу барои ба истилоҳ консептуализатсияи идеяҳои нав бошад, ба ин чиз намерасад. Ва ман фикр мекунам ки мо метавонем тамоми он чизое ки дастовардҳое ки ҳаст аз ҳамааш истифода барем. Фақат муҳим бояд ин бошад ки бояд 2-3 ё то 4 ё 5 самти мушаххас бояд интихоб шавад ва барои ҳамон маблағгузорӣ сурат гирад. Ва ин чиз бояд ҳадафмандона бошад. Чунки дар дурнамои миёна муддат, масалан барои 10 сол ё барои 15 сол расидан ба як ташаккул додан, ба як афкори чӣ гунае ки мо Тоҷикистонро дидан мехоҳем, ба ҳамин чиз расидан. Ва ман фикр мекунам ки ягон намуди маҳдудият мавҷуд нест, фақат тағйир додани, яъне таҳаввули сиёсати давлатӣ дар соҳаи илму таҳқиқот дар ҳамин самт ва ба таври маҷмӯӣ барои боло бурдани унсури масалан зарфияти инсонӣ, истифодаи васеъи зарфияти инсонӣ бисёр муҳим аст. Чунки боигарии асосии ҳар як давлат новобаста аз ине ки кадом давлат аст, ин пеш аз ҳама шаҳрвандони ҳамун давлат ҳастанд. Чунки маҳз шаҳрвандон иқтидори ҷисмӣ ва зеҳнии ҳифзи соҳибихтиёрии давлати худ ва густариш додани қудрату нерӯю пешрафти давлати худашонро таъмин намуда метавонанд. хуб, ташаккур. дар инҷо мо дар бораи нерӯи нарм суҳбат кардем ва шумо ҳақиқатан моро вобаста ба оне ки як дидгоҳи асоснока пешниҳод кардед ки ҳақиқатан нерӯи нарм имрӯз на танҳо барои як давлати абарқудрат, балки барои як давлати рӯ ба камолот низ як амри воқеӣ аст ва бояд ки ҳатман истифода шавад. ҷиҳати ҳам муаррифии мусбии давлат, ҷиҳати ҳам то як андоза ба тариқи мусбӣ муаррифӣ кардани сиёсати хориҷӣ ва сиёсати дохилии кишвар, ҷиҳати ҷалби сармоя, ҷиҳати то як андоза дар ҳамун оилаи давлатҳои мутамаддин ворид шудани як давлат бидуни шак нерӯи нарм метавонад ки ҳамчун як абзори хеле муҳим хидмат кунад. барои як суҳбати хеле пурмуҳтаво аз шумо изҳори сипос мекунем. бинандагони арҷманд, инҷо барномаи мо ба поён мерасад. мо инҷо суҳбате доштем оид ба яке аз мавзӯъҳои хеле муҳими рӯз, инам бошад истифодаи нерӯи нарм аз ҷониби як давлат. то суҳбатҳои минбаъда шод бошед.